кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи Шаҳринав баҳри омодагӣ ба кишти баҳорӣ тамоми техникаҳоро аз таъмири куллӣ бароварда ҳама ҷониба тайёрӣ мебинанд. деҳқонони ин гӯшаи кишвар дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. мувофиқи дурнамо деҳқонони хоҷагиҳо шудгори тирамоҳиро бо муваффақият ба итмом расонда, ҳамчунин дар кишти тирамоҳӣ дар майдонҳои хоҷагӣ сабзавот, гандум, картошка, юнучқа, ҷав, пиёзи барвақтӣ ва дигар зироатҳо киш карда, ҳоло нигоҳбини онҳоро хуб ба роҳ монданд. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии ноҳияи Шаҳринав, нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёна баланду умедбахш гардида буд, чун имрӯзҳо бозори маҳалливу ҷумҳуриро маҳсулотҳои кишоварзии деҳқонони ин хоҷагиҳо пур кардааст. имрӯз дар ноҳия ҳамаи техникаҳоро барои кишти баҳорӣ омода намуда, намоишгоҳ зиёда аз 200 техника омодаи кор мебошад. дар дурнамои ноҳия 887 гектар пахта омода мебошанд. дар ноҳия воридоти техника дар хоҷагиҳо ва аҳолӣ ворид шуда истодааст. аз он ҷумла барои кишти баҳорӣ ва ғунуҷини ҳосилҳо омода мебошанд. соли гузашта зиёда аз 12 техникаи нав ворид шуд дар ноҳия, аз он ҷумла комбайни ғалладарав, техникаҳои нақлиётӣ ворид шуда ва мошинолотҳо. зиёда аз 22 намуди мошинолотҳо ворид шуданд. мо боварӣ гуфта метавонем ки дар ҳама шаклҳои хоҷагирӣ барои кишту кори халқ ва деҳқонон ҳама намуди техника басанда мебошад. механизаторону муҳандисон тамоми қисмҳои эҳтиётиро аз хориҷи кишвар ворид карда, ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтан метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назороти техникаҳо ки аз тарафи раёсати кишоварзии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав гузаронида мешавад, пурра омода мебошанд.